алейкум бародаро. Имрӯза чӣ хеле ки мебинем переключатель и ай радиатор ай. И бисёр чидан туғри метавона гирифта. Печка дам. Ана имрӯза дарси мо дар бораи инами чӣ ба ҳами зардай ва чӣ рола бозӣ мекуна. Ана нигоҳ кунед бародара. И агар аҳамияти и барои дар гирондани инами лампочка. Когда свет намебиёя, мисол ҳами дар мегира вақте гирён мекуне ку. Мо киштанда бо мемра. И чӣ хел подключат меша? Як сим мебиёяд да и аи ба и просто перемичка метия. Бо радиаторро бинед ана хто мефаҳмед. Баъд аи да и мерава тенда, прямой тенда мерава. Тенда. Ана як тенда мерава, бо давоми тенда як сим дигай ба вилкара мерава, ба розеткара мерава. Уже хтон бикшои радиатора мефаҳмед. Ана бисёр одамо ана бояд дига ин тораш иш да иш баъд реле да мера. Релеи мисол чӣ хел бигум релеи радиатор. Чӣ хеле ки регулятори паста баланд мекуне, и ҳавайда ҳам хел подключат мешава. Ана сабаби зардаш ҳами барои лампочкара дар гирондан ай. Ҳами як гуфтам барои ози пештарак мо да як радиатор овардам. Ана ай регулятора, ҳамун сими регулятора ки аиш ба иш баъд регулятор да мерава, ҳам хеле ида зада будай. Ана соҳибаш чӣ шикоят кард ки свет да мезанад, лампочкаш дар мегира, радиатор мо гарм намешава. Ана барои чапана задагӣ. Хуб, видеои мо ҳамин буд. Раҳмат.